ҳамин ҳадаф ба ҳамин ҳадаф расидем. Ман фикр мекунам ки Раҳматилло Зоиров қабл аз эълони натиҷаҳои интихоботи парлумонӣ бо умед суҳбат мекард. русо мегӯянд ки надейся на лучшее, но готовься к худшему. ман ин чорабиниҳоям ҳамаша пешгирӣ кардагман. барои ман то он дараҷа муҳимам набуд ки ман ҷойгир шавам ё ки мисол вакил шавам. дигар барои ман дар оғози ҳамин интихобот буд ки мо ҳизбро муаррифӣ кунем. аммо вақте Бахтиёр Худоёрзода раиси комиссияи интихоботӣ эълон кард ки ҳизби социал-демократ ҳатто 1% раъи мардумро ба даст наовард, Зоиров толорро ончунон зуд тарк кард ки касе фурсати сабт карданашро наёфт. ҳизби социал-демократи Тоҷикистон тарафдор 13735 нафар 0,132%. ҳизби социал-демократ бо 5 номзад вориди ин корзори сиёсӣ шуд ва ягона ҳизби мухолифи давлат аст ки расман фаъолият мекунад. ба қавли Худоёрзода натавонист 5% лозим барои вуруд ба парлумонро бигзарад. Рустам Латифзода раиси ҳизби аграрӣ ки 7 курсӣ ба даст овардааст мегӯяд, интизороташ аз ин ҳам бештар буд. то як андоза мо тавонистем ки барномаҳои хешро ба мардум, ба интихобкунандагон муаррифӣ кунем ва шояд ин ба мушкилотое ки дар деҳот ва соҳаи кишоварзӣ ҷой доранд бештар алоқамандӣ шояд ба ҳамин буд ва фикр мекунам аз ҳамин лиҳоз шояд барномаи ҳизби мо ба мардум ва интихобкунанда маъқул шуд ё ба онҳо наздик буд ки мо ҷои бештар гирифтем. Абдуҳалим Ғафуров раиси ҳизби социалистии Тоҷикистон ки як курсии ҳизбро дар парлумон ҳифз кард, аз натиҷаҳои интихобот қонеъ будааст. дар шакли шаффоф демократӣ амалӣ гардид ки мо ин дафъа дар курсиҳои вакилони маҳаллӣ, вакилони халқ дар ноҳияи шаҳрҳо бештар курсӣ ба даст овардем. Саидҷаъфар Усмонзода раиси ҳизби демократ ки 5 соли дигар дар маҷлиси намояндагон умедвор будааст курсиҳои бештарро ба даст биёранд, вале бенатиҷа. аммо аз натиҷаҳои интихобот норозӣ нест. тарафдорон, мухлисон ва ҳаводорон зиёд буданд ва инчунин барномаи пеш аз интихоботие ки ба мардум мо пешниҳод намудем, хуб мардум бисёр пазироӣ карданд, зангҳои зиёд буд ва дар 54 шаҳр ноҳия мо ҳис кардем ки тарафдори зиёд пайдо кардем. ба фарқ аз ду ҳизби қаблӣ, ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ имкони таъсиси фраксияи ҳизбӣ дар даъвати нави парлумонро пайдо кард. 4 курсии вакилӣ насибашон шуд. он чашмдориҳое ки мо доштем 100% иҷро шуданд ва мардум барномае ки мо пешниҳод карда будем онро тарафдорӣ карданд. ин ба мо бо ҳисси масъулият зиёд мекунад, барое ки он ваъдаҳое ки дар барномаи пешниҳодӣ мо дода будем онро дар амал ҷорӣ кардан дар кор аст. Коммунистҳои тоҷик танҳо аз тариқи ҳавзаҳои якмандатӣ ба парлумон роҳ ёфтанд. натиҷаҳои интихобот ва вокунишҳо барои аксарият ҳайратовар набуд, чун аксарият интизор доштанд ки ҳизби халқи демократӣ ғолиб мешавад ва ҳам барои вонамуд кардани гуногунандешӣ дар парлумон 5 ҳизби дигареро роҳ медиҳад ки айни барномаҳои онро доранд ё аз ҳукумат пуштибонӣ мекунанд. Сарвинузи Рӯҳулло, Амриддин Олимов, Радиои Озодии Душанбе.